маъруф болтубоев аз ҷумлаи ҷавонони соҳибтахассусест, ки пас аз хатми донишгоҳи давлатии тиббии шаҳри Красноярски Федератсияи Русия ба ватан баргашта, фаъолияти меҳнатии худро дар соҳаи тандурустӣ оғоз намудааст. ӯ имрӯз дар сафи табибони ҷавон барои ҳифзи саломатии шаҳрвандон хизмат намуда, дониш ва таҷрибаи андӯхтаи худро дар амал татбиқ мекунад. ба гуфти қаҳрамони гузориши мо, дар солҳои охир таваҷҷӯҳи давлат ба соҳаи тандурустӣ ва дастгирии кадрҳои ҷавон ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. барои мутахассисони ҷавон шароити мусоиди корӣ фароҳам оварда шуда, имкониятҳои такмили ихтисос, иштирок дар омӯзишҳои касбӣ ва аз худ намудани усулҳои нави ташхису табобат муҳайё гардидааст. пас аз хатми донишгоҳ ман ба донишгоҳи давлати тибби тоҷикистон ба номи Абуали ибн Сино ба интернатура дохил шудам. Пас аз он ба давлати Ӯзбекистон ба специализатсияи колопроктология ба бозомӯзиши 6 моҳ дар онҷо гузаштам. Ман соли 2019 ба кор даромада ва 2023 мудири шӯъбаи колопроктология таъин шудам. дар шӯъбаи колопроктология ҷарроҳиҳои бавосир бо усули лазерӣ, тарқиш, свиш, носур, яъне парапрактит, ҷарроҳии ҳозирзамона бо тибби муосир гузаронида истодаем. маҳз дастгириҳои пайвастии давлату ҳукумат ва сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боис гардидааст, ки ҷавонони зиёде таҳсилоти тиббиро дар муассисаҳои бонуфузи дохилу хориҷи кишвар гирифта, баъдан барои фаъолияти касбӣ ба Тоҷикистон бармегарданд. имрӯз ҷалби кадрҳои ҷавон ба муассисаҳои тандурустӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. дар баробари ин, барои баланд бардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар муассисаҳои тандурустии мамлакат таҷҳизоти муосири ташхисию табобатӣ ворид карда мешавад. фаъолияти табибони ҷавон дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд дар шароити муосир нисбат ба солҳои пеш имкониятҳои бештар дорад, зеро имрӯз беморхона ба таҷҳизоти нав таъмин буда, табибон метавонанд донишҳои назаравии худро дар амал татбиқ намуда, аз дастовардҳои навини тиб истифода баранд. дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд барои дастгирии кадрҳои ҷавон тадбирҳои мушаххас амалӣ мегарданд. имрӯз мутахассисони ҷавон дар 31 шӯъбаи беморхона фаъолияти худро ба роҳ монда, бо истифода аз таҷҳизоти замони муосир ба беморон кӯмаки худро мерасонанд. имрӯз дар беморхонаи клиникии вилояти Суғд дар шӯъбаи бачагона тариқи ин дастгоҳи ҳозирзамон мо метавонем ҷарроҳии шеверни эндоскопическая аденотомия, ҷарроҳии эндоскопическая гайморотомия, фронтотомия, этмоидотомия, сфеноидотомия, эндоскопический септопластика мо метавонем тавассути дастгоҳи ин ҳозирзамон гузаронем. афзалиятҳои ин дастгоҳ тавассути ин дастгоҳ вақте мо шеверни аденотомия мегузаронем, мо ба пуррагӣ аденоидни вегетатсия ба пуррагӣ гирифта шуда тавассути биполярни пинсет ҷои гирифташударо месозонем, ки ин ба мо имконият медиҳад, ки аденоидҳо такроран боз насабзад. то омадани ин таҷҳизот мо ҷарроҳиҳо мегузарондем тавассути классическая аденотомия, яъне тавассути аденотомҳои Бекман. дар солҳои соҳибистиқлолӣ барои беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ, бунёду аз навсозии муассисаҳои тандурустӣ, омода намудани мутахассисони баландихтисос ва таъмин намудани муассисаҳо бо таҷҳизоти муосири тиббӣ тадбирҳои зиёде амалӣ мегардад. яке аз омилҳои муҳими рушди соҳа ин харидорӣ ва ворид намудани таҷҳизоти замонавии тиббӣ мебошад. имрӯз муассисаҳои тандурустии ҳудуди вилояти Суғд бо дастгоҳҳои ташхисию табобатии муосир, аз ҷумла томографияҳои компютерӣ, дастгоҳҳои ултрасадо, таҷҳизоти рентгенӣ, лабораторияҳои муҷаҳҳаз ва дигар технологияҳои пешрафта таъмин гардиданд. маҳз истифодаи чунин таҷҳизот имконият медиҳад, ки бемориҳо дар марҳилаи аввал муайян ва табобати саривақтии он ба роҳ монда шавад. имрӯзҳо дар вилояти Суғд ҷиҳати рушди соҳаи тандурустии корҳои назаррас амалӣ мегарданд. муассисаҳои тиббӣ тадриҷан бо таҷҳизоти нави ташхисию табобатӣ таъмин шуда, барои табибон ва кормандони соҳа шароити мусоиди корӣ муҳайё карда мешавад. дар натиҷа сифати хизматрасонии тиббӣ беҳтар гардида, шумораи муроҷиаткунандагон барои гирифтани ташхис ва муолиҷа дар дохили кишвар афзоиш меёбад. солҳои охир барои дастгирии ҷавонон, табибии ҷавонон хеле шароит муҳайё шуда истодааст.
خصوصا من سالهای 2023-24 در تجربه آموزی در جمهوری آذربایجان بودم. در آنجا آیدی تجربه آموزی با تجهیزات‌های نوترین دنیا شناس شدم و حالا باشد در بیمارخانه فعالیت برده ایستاده. آن تجهیزاتی که من از جمهوری آذربایجان به خود گرفتم به اینجا استفاده برده ایستادم. бино ба таъкиди табибон истифодаи таҷҳизоти муосир на танҳо сифати ташхис ва табобатро баланд мебардорад, балки ба коҳиш ёфтани хароҷоти шаҳрвандон барои муолиҷа дар хориҷи кишвар низ мусоидат мекунад. ҳамзамон ҷорӣ намудани технологияҳои нав ба баланд шудани малакаи касби табибон ва татбиқи усулҳои пешрафтии табобат замина мегузорад. ин ҳама тадбирҳои муҳиму саривақтӣ барои ҳифзи саломатии аҳолӣ, дароз намудани умри инсон ва беҳтар гардидани сифати зиндагии мардум мусоидат намуда, заминаи устуворро барои пешрафти минбаъдии соҳа фароҳам меорад.